ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчико, мардуми ютуб, мардуми ғариб, ҳама каса хубаен тинҷен. имрӯз 14 марти соли 2024 1000 рубл 119 сомонӣ. имрӯза навор дорем 13-12 дона хона замин ба хотирашон пешниҳод кардем. аз ҷумла хонаи заминӣ аз шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Бохтар, ноҳияи Фархор, ноҳияи Турсунзода, ноҳияи Шоҳмансур. хулас хонаҳо беҳадди баъд арзон шудан, ба хотири шумо навориш кардем. тамошо кунед. ҳамин наворда лайк бизанед, дар канали ма подписатсия кунед, аддуши дастгир кунед, наворҳои тенҷа ждат кунед. бачаҳо барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. замин, хона, мошин чизе боша мо рекламаш мекунем. дар ютуб, тикток, инстаграм ҳаракат ка фурӯхта метавонем. бачаҳо лайкҳоро бизанед, дар комментария нависен аз куҷо шумо дар хона дар кора пешниҳодш мекунем. навори баъдина мошино мешавад. касе ки мошин харед тамошо кунад. баъдан элон аз сар мекунем. бо диққат гӯш кунем маълумотро. лайкҳоро бизанед, тамошо кунем. салому алайкум дӯстони азиз, агар ба шумо регистрация лозим бошад дар город Подольск 3 моҳа регистрация мекунам. акамон 7000 рубл. касе аз номи канали Сауди ТВ гап мезанад, бо арзон ҳам мекунад. рақамашон +1 3 тана толку WhatsApp шуна бачаҳо муроҷиат кунед, ёки +1 995 WhatsApp ёки телефони дастӣ. марамат занг бизанед, арзон мекунад аз номи канали Сауди ТВ. азиз акалар, силар агар регистрация керак bo'lsa, 3 oylik регистрация 7000 рубл. рақамларим +7 999 толку WhatsApp, +7 995 WhatsApp или телефонлари. 3 oylik регистрация 7000 рубл. город Подольскда. марамат муроҷиат қилед. эълони якум аз замини фурӯшӣ сар мешавад. ба хотири подписчико буд. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи 402 меган 8 сотиқ замин маслиҳат дорад. бачаҳо барои 4 хона меган, боз фундаментам рехтагиай чӣ хеле ки дар рӯи экран дидесен. ин ҳами мақсад замин ҳами маслиҳат дора. 8 сотиқ замин маслиҳат, фундамент дора, рехтагӣ тайёр. рақамҳои 0051 152 WhatsApp шунай метавонед занг бизанед, муроҷиат кунед. аз номи канали Сауди ТВ бо арзонтон мекунам. камтар нидадari ка дора мега, нархша 80000 сомон мега, бо савдо дора. бачаҳо ноҳияи Данғара 80000 сомонӣ савдои хубам дора. бо мегзарем ба дуюм будкаи фурӯшӣ, яъне ки будка, дукони тезтайёр. касоне ки мехара дар шаҳри Душанбеай, наздикии бозори Меҳргонда қарор дорад. рақамҳои WhatsApp-ша мондагием 68 62. муроҷиат кунед бачаҳо, бо арзон мешавад. аренда ҳам дода мешавад мега. дарунаш об свет дора, шароитҳои зур. гирд вана мардум ҳастай, одамо бисён. хулас савдо хуб мешавад. касе бихара алишам мешавад ба ягон мошин. варианти мақсад аренда доданам ҳастай дӯстон. метавонед аренда бигирем, метавонед алиш кунем ба ягон мошин. ҳамин хеле вариантҳоро дора. хеле бо нарх бигирем, меган ки 25000 сум гӯтесем, бо савдои хубам дора. шаҳри Душанбе дар бозори Меҳргон наздикай 25000 сум бо савдои хубам мекунем, меган. маълумот кунед бачаҳо, занг бизанед, аз номи канали бо арзонтон мекунам. зор азиз, мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки ба хотири бачаҳои Муъминобод пешниҳод кардем. бисёр хостанд, мақсад навистанд ки хона навор кунем. ҳамеша ёфтем ба хотири шумо. бачаҳои Муъминобод ҳаминҷо бошед, агар лайкҳоро бизанед, дар комментария нависен ки мо дар онҷа тамошо дорем шуморо. ноҳияи Муъминобод деҳаи Дехлоло меган, ҳамонҷа қарор доштааст. 5 комната бо хишти, яъне ки кирпич бардоштагиан, 9 сотиқ замин маслиҳат дорад. метавонед бигирен, далши ба хости хитон ремонт кунед. рақамҳои телефон 918 14 61 60 муроҷиат кунед. оби нӯшокӣ ҳастай, светам доранд дӯстон, ҳама вақт. хоб ака обаш ҳама вақтай бози биромадисан ҳамаи деҳода. мақсад пеши магазини момаи зикамода будастай, ҳамун тарафода касе боша мақсад мефаҳма. 5 комната 9 сотиқ замин маслиҳат дора. нархша 150000 меган, бо савдои хубам дора. 150000 сум ноҳияи Муъминобод, деҳаи Дехлоло. марамат занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. маълумотро бо диққат бачаҳо гӯш кунед. ҳар як хонаро маълумоташро мегем, баъдан дар охир мефаҳмонем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, Ромидда меган. ҳамин хонае ки дестем дӯстон азиз. маълумоти пураша метавонед рақамоша мемонед, занг занед. 980 рақамоша, ахираш 7070. ва на ҳоҷатхона подвалам дора. об свет
ҳамаш 100% меган ремонти хона фасон хушрӯ. 3 комната 6 сотиқ замин масоҳат дорад. обсбет ҳамаш 100%. алиш ба мошина мешава. варианти алиши будастай. аз дарвозаи ромӣ то хона мега 15 километр раҳ масофа дорад. ёкне чӣ хел фасон карди тараша. хона дар бустонсарои ҷойгир аст. баъд аз деҳаи лижак шаҳри ваҳдат ромид. хоб 250 000 меган нархша бачаҳо. касе мехара. нархаш 250 000 сомонӣ. 3 комната 6 сотиқ замин масоҳат дорад. марамат занг зан пурсенша. мегзарем ба панҷум эълони рӯза. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар қарор доштааст. шаҳри бохтар ҳамун тарафо бозори нихи боша ҳамун тарафо да мега. дар наздикии нихи бозор. 2 комната квартира 9 этажда қарор дорад. бо кирпичи пухта вардоштагӣ хайди дестем проект чихел фасон хушрӯа кард. 9 этаж 48 метри квадратӣ. рақамҳои телефонаша мондем. ахираш 58. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар дар доми 11 ошиёна худаш ҳами дар 9 этаж қарор дорад. хоб неки пеши донишгоҳи носири хусрав 48 квадрат дом бучидагай мақсад мегирен далши давом мекунен. касе мақуле зиндагӣ мекунен. нархша 210 000 меган дӯстон. 210 000 сум нарх бо савдои хубам дорад. дом 11 этажа ҳамин хона дар 9 этаж қарор дорад. 48 метри квадратӣ. бачаҳое ки хоҳиш карден ҳаракат карда пешниҳод кардем бачаҳо. касое ки лайк намонден ҳатман дар ҳамин навори ман лайк бизанен, дастгирӣ кунен. дар комментар нависен аз куҷо хона дар кора пешниҳодш мекунем ҳаракат мекунем иншоалло. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки дар шаҳри бохтар қурғонтепа. ин хона ҳам аз дига одамай ҳамун наздикии нихи бозор деҳаи будиён меган бачаҳо. ҳамун тарафо деҳаи будиён шаҳри бохтар тарафҳои нихи бозор. 3 комната 3 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамҳои 909 41 00 09 занг бизанен муроҷиат кунед бачаҳо. хона дар наздикии бозори нихи 1 километр поён деҳаи будиён қарор дорад. дар наздикиш мактаб, масҷид ва мағозаҳо низ ҳастанд. хоб 3 дар кона 3 дар хона. хоб яъне ки 4 хонага када мешава мега ҳамин хона. 3 дар хонара яча мақсад метавонӣ 4 хонага кунӣ зиндагӣ кунӣ. хоб масъалаи нархаш 295 000 сомонӣ. проекти фасон хушрӯа кард. метавонед занг бизанед бигирен ша. марамат занг занед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дар шаҳри Кӯлоб. тарафи Кӯлоб мехамбем. хоб шаҳри Кӯлоб тарафҳои гормозавод меган. ҳамун тарафта хулоса 4 комната 6 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамҳоша мондем ахираш 52. телефони дастӣ муроҷиат кунен. шикатур кардаги хона ҳамин қа мақсад пешниҳодш кардан. ин тарафи якда хонаш ремонти зур дорад. ремонти фасони хушрӯ. хона дар шаҳри Кӯлоб пушти гормозавод аст. 4 дар хона 6 сотиқ замин масоҳат бо коридораш аст. замин яъне ки ҳамин қа масоҳат дорад. 260 000 сум мегем бо савдои хубам дорад. алиши вариант дорад дӯстон азиз. ба сексия боша алиш мекунем. меган нагуфтан ки аз кадом территория сексия боша. просто гуфтан ки ба сексия алиш мешавад дӯстон. ина муроҷиат кунед. рақамҳои ахираш 52 да маслиҳат кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ тарафҳои мардон меган дӯстон. ҳамун тараф аст. 2 комната квартира ремонти замонавӣ фасон кардагиай. якта дута қимматтарак пешниҳод мекунем. чунки ҳастанд нафаре ки мехаранд дӯстон азиз. медонам бози баъзетон мегӯянд ки ҳамин хонаҳои қимматтарака навор мекунен. мақсад ҳастанд бачаҳое ки мегӯянд ки пешниҳод кунен қимматтарак бошанд. харидорам ҳастанд бачаҳо. 1 этаж 44 метри квадратӣ. рақамҳои 555 ахираш 17. хоб капитални ремонти зур. 4 мақсад 4 этажа дом дар 1 метр қарор дорад. аз роҳи калон 150 метр дур 150 метр
мақсад дурай мардон борбат ҳаму тарафо хел ба нарх 410,000 сум варианти алишра гуфтагӣ нестам бачаҳо. шаҳр Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ 410,000 сомонӣ дукомната квартира марама занг занед. мегзарем ба нӯҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Фархор дарвозаи фасон задагӣ дукомната хона 7 сотих замин масоҳат дорад. инами хона ҳай инами замин бачаҳо ҳамиқа мақсад масоҳати замин дора. ноҳияи Фархор деҳаи Даркад бачаҳо дукомната 7 сотих замин масоҳат. хонаҳо ремонти зур доранд. абои задагӣ фасон ака падабои ранги гилои фасон задагӣ ина банияш кафело чиндагиян. хона дар ноҳияи Фархор деҳаи Даркад мебошад. масоҳаташ 7 сотих замин об свет ҳастае. ҳуҷҷатҳошам 100%. маконаш хулос ҷои хуб гуфтан ами соҳиби ами хона бачаҳо. нархшам қа қимат нест. нархаш 160,000 сомонияй. метавонем муроҷиат кунем бачаҳо. дукомната 7 сотих замин масоҳат 160,000 сомонӣ бо савдо ҳам дорад. марама занза муомила кунем. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе як комната 4 этажда қарор доштааст. 30 метри квадратӣ дар 46 микрорайон бачаҳо. дар 46 микрорайон лесница мақсад ҳастае средний ремонтай хона хай дидесен дар рӯи экрани худотон бачаҳо. инами хеле ремонт кардагиянша. шаҳри Душанбе як комната квартира дар 4 этаж 30 метри квадратӣ 46 микрорайон. рақамҳои 977 охираш 37 да муроҷиат кен. маъқул бошад бигиренша. нархша 290,000 мегам бо савдои хубам дора. фақат бачаҳо нашоти ҳар як хона худошона занг занед. дар боло имо ватсап барои реклама мондагем. хона замин мошин квартира чизе боша мо рекламаш мекунем. ҳаракат мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram фурӯхта битемтонам. муроҷиат кунем бачаҳо. кортона осон мекунем иншоалло. ҳаракат мекунем фурӯхта метемтонам. мегзарем ба 11ам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе беҳадди бад арзонае бачаҳо. бениҳоят арзон шудагиай. шаҳри Душанбе ноҳияи Синои 2 маҳаллаи Қазоқон 1 инами хона телевизор зарагӣ 4 комната хона 4 сотих замин масоҳат доштааст. рақамҳои 94019313 муроҷиат кунед бачаҳо. мардуми хонахар дар маҳаллаи Қазоқон 1 пеши масҷиди ҷумъахонӣ. хона иборат аст 4 дар хона 4 сотих замин ошхона ҳамом харидори конкрет занг занед. нархш 120,000 сомонияй бо муомила дорад. 120,000 сомонӣ занг бизанед маслиҳат кунед муроҷиат кунед бигирем мақбул боша. агар дӯстони азиз чӣ хеле шумо хостен ҳаракат кардем аз рӯи мнени шумо аз рӯи комментария навор кардем. ҳошай ҳаматон пабрас ки ҳамин наворда ҳозир лайк бизад дар канали ма подписатсия кунед. пага навормон иншоалло мошино мешава. дар канали мо хона мошин навор ка мешава. лайкҳоро бизанед барои реклама ҳатман муроҷиат кунед бачаҳо. имо ватсап хона замин мошин мо рекламаш мекунем. то навори баъда худтон хирӣ кунед бачаҳо. лайкҳоро бизанед наворҳоро жад кунед. майда то навори баъда.